вами таджикское национальное произведение. Для начала мы берем слоеную лепешку, которая называется фатир. Ломаем ее на средние кусочки. Следующим нашим ингредиентом будет помидор, нота до, такое же устойчивое и надежное, как и я, ведь на меня всегда можно положиться в трудные моменты. Далее, следующий наш ингредиент будет нота соль, огурец. Мы его режем на мелкие кубики. Кстати, а вы знали, что огурец состоит на 95% из воды, как и я на 95% из музыки. Завершение нашего блюда, а точнее украшения, будет зелень. Как и я, являюсь украшением на этом конкурсе. В течение всей трапезы у нас у таджиков принято пить горячий таджикский чай. Башмой штихой том. Приятного аппетита! озмуни мо аз чанд даврҳо иборат буд ва яке аз он даврҳо дар як торговый центр гузашта буд, ки дар он ҷо бо номи литературный вечер дошт. Дар он ҷо ҳар як финалист, ҳар як духтар маҳорати худро нишон медод. ва як даври дигар бошад, ин аз мастер-классҳо иборат буд, ки ҳар як духтар маҳорати худро дар мактаб ба кӯдакон нишон медод ва онҳоро меомӯзонд ба ҳамин маҳорати худ. Дар финали озмун 14 духтар, ки аз 14 давлат иштирок менамуданд ва ҳамаашон донишҷӯёни шаҳри Казон буданд ва ман дар финал таланти ман яъне буд, ки ман ба асбобҳои зарбии миллии тоҷиконаи худамон ва классикиро якҷоя карда маҳорати ва истеъдоди худамро нишон додам. Аввалин ва ягона шахсе, ки манро то ҳол дар ҳамаи ҳамин озмунҳо, дар ҳамаи ҳамин роҳ дастгирӣ мекунад, модарам аст, зеро он ки ӯ ҳам мусиқачӣ аст ва хело ҳамаро мефаҳмад. Ки худашон омӯзгор буданд, ҳаминро мушоҳида карда, нисоро ба мактаби мусиқӣ овардам ва хушбахтона дар синфи сеюми буданаш дар мактаби мусиқӣ як муаллими бисёр хуб меоянд, Ҷавадзода Всеволод Ҷавадович, ва нияти кушодани синфи асбобҳои зарбиро мекунанд ва ҳамин сабаб мешавад, ки Нисо аввалин шогирди ва якта духтари тоҷике мешаванд, ки бо ҳамин асбобҳо машғул мешавад. Барои он ки пеш аз ин асбоб мардона ҳисобида мешуд ва то ҳол ҳам Нисо аввалин духтари тоҷике аст, ки дар ҳамин асбобҳо менавозад ва хушбахтона ба ҳамин хел қуллаҳои баланд ҳам расидааст. аз синфи сеюми сар карда ӯ аллакай дар саҳна баромад мекард, ҳам дар озмунҳои мактабӣ, ҳам дар озмунҳои шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ. Ба ҳамин монанд конкурси озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман, ки соли 2020 ва яке аз ғолибони ҳамин озмун гардид. Дигар хоббиёро ҳамаашон якҷоя кардан ин душвор аст, вале фикр мекунам, агар ҳамаи вақти додашудаи худро ба як тартиб гузорим, хело ҳам осон мебошад.